Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъоло ва баракоту. Ба ҳар нафаре ки алҳол моро тамошо карда истодаен, худованд нигаҳбонатон бошад. Бо шумо ҳастем садои умед дар шабакаи калиди асрор. дӯстони азиз, як бародаре ба мо як сабтеро равон кард, хост ки ин сабтро дар интернет нашр кунем, то ин ки барои муҳоҷирон зарраҳеам ки бошад, фоиданок бошад, кӯмаки ин бародар барои муҳоҷирон аст. Ин бародар роҳи осони кор барои муҳоҷирон дарёфт кардааст, ки худаш тӯли 9 сол мешавад ки дар ҳамин кор аст. Чӣ кор? Яъне ки ин бародар устои мебел аст. Мебел месозад, бисёр мега кори сабук ва бисёр кори осон аст. ҳозир боз худаш суҳбат мекунам, аз сабташро мегузорам, шумо баҳазар тамошо кунем. Ин бародар мехоҳад ки тарзи ҳамин корро ба шумо бифаҳмонад ки бояд чӣ кор кард. мега шояд ки 100, 200 ё ин ки 300 муҳоҷир аз стройка бирояд. ин ҳам як кӯмаки бародарона ҳаст ки барои муҳоҷирон карда истодааст ин бародар. ҳатман навора мегузорам, бо диққат тамошо кунед. хай хушрӯ аҳамияте дар суханҳояш. боз ин бародар ба шумо кӯмак мекунад. вақте ки касе ки дар ҳамин роҳ наметавонад рафта, ин бародар худаш ба шумо кӯмак мекунад иншааллоҳ, то ин ки 100 муҳоҷирам агар аз стройка бирояд, як давлат аст барои мо. мо ҳаракат мекунем ки иншааллоҳ корҳое дарёфт кунем ки барои муҳоҷирон хеле осон бошад. ман худам азоби муҳоҷиратиро кашидаги ҳастам. ба мисли шумо ман дар стройка тӯли 5-6 сол кор кардаги ҳастам дар Русия. ман медонам. лекин худованд дар шукрона мекунем ки худованд ақл дода ба мо. мо бояд ҳаракат бар пеш кунем, роҳи осони корро ёбем. ассалому алайкум бародаро ва дӯстони ман, касоне ки маро мешунавад, саломи худро аз номи студия мебел ба кулли мардуми мусулмон мерасонам. бародаро, иҷа гап дар чӣ бора меравад? Дар борае ки муҳоҷирое ки меён дар ғарибӣ азоб мекашанд ва дар бораи бизнеси мебел, касоне ки қуввату тавоноӣ доранд, мехоҳанд ҳамин касабаро бикунанд, пеш баранд. мисол бародаро, аввал якум дар бораи муҳоҷирон мерава гап. бародаро, ман мехоҳам як чира ба ҳамаи шумо бифаҳмонам ки мардуме ки меояд аз ғарибӣ ба шаҳри Рус, кор мекунанд, стройка мисол бигирем, ҳамин азоб мекашанд, пулошонро намегиранд, як моҳ 2 моҳ кор мекунанд, наметиҳанд пулошонро. ба ҳамон хотир хостам ба ҳамаи шумо мисол як роҳи осонтариро фаҳмонам ки ҳамин касбе ки мо карда истодем, мара 9 сол шид ҳамин касба карда истодам, марам стройка кор кардагим. лекин бародаро, ман ҳамаи шуморо мехоҳам ки ба ҳамин касб даъват кунам ки ҳамин хел кор бикувен. дар ҳамин Москва парай юла бидроен, авита бидроен, пилта додак корш мекунем, надодак намекунем. вақте ки шумо ин касбро аз худ кардем, дигар ҳаст ҷоҳое ки шуморо патент намепарсад, разрешение на работа намепарсад, регистратсия даҷи намепарсад. бародаро, ҷои хова ҷое ҳаст ки таъмин мекунад аз шоти худшон. ба хотири чӣ ки шумо ёд гирифтен ин касабаро пеш мебарем. ба ҳамин хотир бародаро, ман 9 сол шид кор кардастам дар ҳамин касаба. якумаш худованд худаш парвардигор хор накунад. ман азоб накашидам. хуб азоб кашида бошам, 1 моҳ 2 моҳ азоб кашидам. ҳамон вақтое ки аввал дуромада будам. дигар ман азоби ира дидагӣ нестам. куҷое барам? дар Доғистониёрам кор кардагим, дар Чечениёрам кор кардагим, дар Урусорам кор кардагим. намиҷа бидурен чанд намуд диванҳои ҳамаи ҳамин ба дасти худам сохтагия. бародаро,
иншаллоҳ агар ҳамин гапи мара бигирем азоб намекаше. иншаллоҳ мисол пулшам нағзай то 70-80 ҳазора мегирем. вақте касбро айхид кардем, вақте ки моҳе якм мерем медуем кор мекунем, шумо 20 000 мегиред, 15 000 мегиред, зиқ нашем. ки ҷоида ки мере кор мекунед зиқ нашем. ба чӣ хотире ки шумо нав ёд гирифтесем. вақте касбро аз худ кардем, иншаллоҳ баъд фоидаша мефаҳмед. иншаллоҳ боварӣ дорем ки раҳмати шумо ба ман мерасад. ана акнун барои бизнес гап мезанем. бародаро кадоме ки қуввату тавоноӣ дора, мехоҳад ки дар Москва ҳуй кина ҳамин касабаро максимум 1 миллион дар кори барои ҳамин касабара пеш бурдан. мисол помещение мегирӣ, документ мекунӣ, фирмата ном мебурорӣ, мисол ҳамаида пул мерава. коргар мегирӣ, максимум 3 одам дар кора ба ин барои кора пеш бурдан. агар ягон ҷои нуфармоиш боша нависем мадан, ман иншоллоҳ гап мезанам чӣ кор кардам дар кор, чӣ дар кора барои якм ҳуй кардам. уқа қиние надора бародаро. касоне ки дар ғарибия пул дорам, намедонам чӣ кор кардам дар кор, чӣ хел роҳи бизнеса ёфтам дар кора. бародаро будуроин аз барои Аллоҳ ман мефаҳмонам ин хел касабаро касабаи хуб нест. ин пули нағзам дора. худованд ҳамата битиҳад неким дурум ҳамин кадоме хоҳишмандай завқмандай мехоҳад ки бизнес кунад, дуромада бикунем бародаро бинависем, ман ҷавоб метавам чӣ хел роҳша ёфтам дар кор, чӣ хел кардам дар кор. ва касоне ки дар Тоҷикистон мехоҳад ҳуй кунем ҳамин касабаро, бародаро максимум 500 000 русӣ дар корай. агар ба шарте ки ҳамин 150 квадратный метр боша помещенияш басай. бисёр дар конес мисол дар хонаи худаш кана, ҳоли якм бор ҳуй карда шудай хонаи худаш дакана, иншаллоҳ баъд оста оста нағз мешава. як бора як мисол гӯем дар Тоҷикистон мефаҳмон аввалиш уқа калонам нест ки мисол як бора шумо бихезем. оҳиста оҳиста рафта метавонед дар дигар ҷо бигирем помещение, кортона пеш барем. чӣ дар кора чӣ мерава бародаро, дуроин ман ҳамаша ба шумо мефаҳмонам. боқӣ бародаро гапи мо ба ҳамин тамом шид. боқӣ дар амони Аллоҳ бошем. худованд ҳамата нигарбон бошад. бародаро аз шумо хоҳиш дорам, касоне ки мара мешнавад мебинад, дуромада подписат кунем ва лайкро фаромӯш накунем бародаро. иншаллоҳ ма ба дастгири шумо пешравӣ карда истодем. ба хости Аллоҳ, худованд хоста бошад. дар амони Аллоҳ бошед. худо ҳамата нигарбон бошад. ҳамат сарбаланду хонаобод бошед. хайр то видеоҳои нав. узри зиёд ин сабт каме ҳам ки буд овозаш пасттар, сабабе ки ин бародар аз дур ба навор гирифта истодааст овоз паст омадааст. фикр мекунем ки ҳамагиатон фаҳмидем ки ин бародар чӣ мегӯяд. ин шабака дорад худаш дар YouTube бо номи Студия Мебел. ман сиркаша бо дар таги ҳамин видео мемонам ва дар YouTube ҳам Студия Мебел занед мебарояд. дар омада обуна шавед ва касе ки наметавонад ҳамин корҳоро ин бародар ҳам ба шумо нишон метиҳад ва иншоаллоҳ ки роҳи осони ҳамин кор дар омадан ҳам ба шумо кӯмак хоҳад кард. ва иншоаллоҳ ки мо ҳаракат мекунем, якчанд корҳое ҳаст иншоаллоҳ ки барои муҳоҷирон пешниҳод мекунем то ин ки аз ҳамин стройка берун шудан гиранд. ҳар як чиз бо хости Аллоҳ ҳаст. мо ва шумо бояд аз ин кор нанолем. муҳоҷиратӣ ҳам барои мо ва шумо ин тақдирамон аст. худованд дар тақдирамон кашидаасту мо ҳам муҳоҷир шудаастем ва иншоаллоҳ ҳаракат мекунем ки аз ин корҳо оҳиста оҳиста худро дур кунем. ва дар ҳаққи ватан ҳамеша бояд ки мо ва шумо дуогӯ бошем. дуо хока зар мекунад то ин ки ватан обод шаваду дар ватани худамон кор кунем. бовар бикунем дӯстони азиз, нозу нузи моро ҳамин ватан мебардорад. дар дигар давлат агар ки ҳарчанде ки граждани ҳамон давлат ҳам ки бошӣ, камтар хатоӣ кун, зада дафт мекунанд аз ҳамон давлат. дур намерем ин ҳамин бародар Каромат Шарипов ки гражданствои Россия буд. ҳамин бародарро аз Русия депортация карданду сур кардан, ҳатто граждани Россия буд.
ба ҳамин сабаб шумо ҳеҷ гоҳ ай ватан нанолен, чунки ин ҳамин суҳбати озоди мо баҳри шумо ин ҳам як ободии ватанро нишон дода истодааст. худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. дар ҳаққи дӯстатон садои умед бо дуо бошен ва ҳатман дохили ин бародар шавен, шабакааш обуна шавен. ҳар чизе ки ҳаст дар видеоҳош бинависен, ба шумо кӯмак хоҳад кард. худованд нигаҳбони ёри мададгори ҳар яки мову шумо бошад.